тағо ҳами қада буромада отчётои футбола чотка ясна фаҳмондосед не ки отчёти инами Қобилҷона надодосед мардум ҳама пурсидос отчёти Қобилҷона хушра кара буромада гап занед кор кунед ягон хевай не ҳамин дасташ би дасти модараш ба пул даст рафта расид ё не пула бурда додидми Ӯзбекистон рафта аллакай зиёрат кара омадосияд саррои қабрашаю шумо инҷа ба гаштитон гап мезанам бо назари ҳама ба ман ганда метовам чо каритон пула бурда додитоми ё неми отчёти футбол кайд нада буромада гуфтосид ҳурмату эҳтиром ҳама қада меша ҳама мардум пурсидост ман мeni публични кара видео кара фаҳмондосиям ки пула чо каритон бурда расондитон ё не ما امروز در خانه خدا آقای قابلجان با مادر قابلجان با تقاضیش و با خود دادرچه قابلجان قرار داریم. تمام حجتایی که لازم بود برای آمریکا ما گرفتیم. Всем ассаламу алейкум, дорогие братья и сестры. Как вы видите, мы с Парвизом уже находимся в Душанбе несколько дней. Мы приехали по двум вопросам. Первый вопрос был квартирный, а второй сбор матери Қобилҷона. Мы эти вопросы закрыли, мы приобрели и квартиру, и отдали весь отчет матери Қобилҷона, которая скоро должна будет получить все средства на ее личное имя. От своего лица и от лица всех, кто принимал участие в этих сборах, хочу сказать огромное спасибо, ребята. Без вас бы мы ничего бы не смогли. Благодаря всем вам мы смогли сделать такое большое дело. Когда мы едины, когда мы объединяемся, мы можем многое сделать и многим нуждающимся помочь во всех наших проблемах. Всем большое спасибо. Слово Парвизу. Ассаламу алейкум ҳаматонда. Имрӯз як рӯзе аст ки бовар кунед як вазне ки дар болои сари мо буд катида Алирҷон халос шудем, як сабукӣ ҳис кардем, барои ки тамоми маълумотҳо, тамоми хайркунандо, рӯйхатша, отчёти пула мо супоридем бо ҳамроҳии Алирҷон. Чӣ гуфтан? Модаршон гуфтанд ки ба тамоми хайркунандо дуо кардан дар ҳаққи шумо худованд ҳеҷ вақт душман нодан хеле кор нағалтад. برای همین منم شخصا خودم با دلیر با تمامی خیرکنار و آمد کلام که به طرف نبوده خیر کرده خداوند خیرتون قبول کند چی پژلانی چیزی که ما میخواستیم رساندن در خانه خداوند من به همه شما دعا کردم از کاری خیر هیچ وقت رو نگردانید برای که هر وقتی که خیر میکنید خداوند شما به 10 برابر 100 برابر برمیگرداند باقی در پناه الله باشید. Азор Амад, всем большое спасибо. Салом дӯстони азиз, камтар дар бораи пули Қобилҷон хоҳистам равшанӣ андозам. Бисёриён навистанд ки чаро пул ҳамагӣ 50 000 гузашт. Дӯстони азиз, пул 50 000 доллар нагузашт аз сабаби оне ки камтар пулгузаронӣ мушкил шуд бо сабабҳои техникӣ. Якум партияи пул рафт гашта омад, чунки вая трансфери Тоҷикистон камтар мушкилӣ шуд. Дуюм бора через Ӯзбекистон фирсондем, яъне алифи Ӯзбекистонро фирсонда координатаи Тоҷикистон мондем, баъд пул гузашт. Дуюм партияи пул ин 50 000 доллар буд, сеюм партия қариби 31 000 доллар. Иншоаллоҳ пагоҳ насиб бояд шоти модари Қобилҷон ба охиронаш гузарад, чун мо якбора натонистем онҷа қариб таги 82 000 доллар мо якбора натонистем пул ҳамаша гузаронем. боз бисёри шумо нависед ки чаро аз пули Қобилҷон ба каси дигар хона харидам. Ҳеҷ кас аз пули Қобилҷон ба каси дигар хона нахаридааст. пуле ки акаи Далер Амиршоев хона харид, ин пеш аз Қобилҷон пул ҷамъ карда буд барои як оилаи тоҷик, оилаи камбизоат ки хона мехаранд. Ин ҳаваи пул буд, бо ҳаваи пуле ки аки Далер худаш ҷамъ кардагӣ буд, рафта хона харид барои вай оила. пули Қобилҷон пурра ба дасти модараш фиристода шуд. як қисми дигараш пагоҳ ба шоти модар мегузарад. ҳамаи шумо метавонед ки вая трансфер дар давоми 1 соат 2 соат намегузарад, яъне ин 1 рӯзу 2 рӯз мегузарад. камтар
боло ин бо банк дар ин ҷо мушкилӣ шуд, чун банк ҳар се борам занг зада, се борам полни дапрос кард, пул аз куҷо равон мекунед, пули калона куҷо равон мекунед, чӣ кор шуд, чаро. бори дигар дӯстони азиз, аз сабаби оне ки банки дар амрико бисёр пурсупос кард ки шумо кӣ мешавед ба Қобилҷон. аз ман пурсидан ки ягон хел исбот карда метавонед ки ягон хел шумо ба онҳо хеш мешавед, табор мешавед ё ягон чизи дигар. то мо ба онҳо линки гофан мефирсондем, то онҳо дида баромадан, ревю кардан, эпрув кардан ва трансферо. ба ғайр аз ин тоҷикистон пул фирсондан камтар мушкил шуд, чун бисёр ограничени мондагиян ҳозир давлатҳои Центральная Азия. барои аввал дӯстони азиз, мо натавонистем сари вақт пулро ба дасти модар расонем, на ба мақсади он ки мо пулро додан намехостем ягон чизи дигар. сабабҳои техникӣ бисёр буданд. бо ҳамин сабаб акай Парвиз ва акай Далер худашон парида рафтан ҳамонҷо, чун бурда ба модар расонданд, банк гирифта бурдан, ҳамаша ҳал кардан омадан. ҳозир скриншотҳое мемонам, дӯстони азиз, худатон метавонед ҳама чиза ҳисоб китоб карда бинед.